дар давлати Сомониён бисёре аз унсурҳои миллияти тоҷик таҷассум ёфта буд. Тавонист забони тоҷикиро ҳамчун забони расмӣ дар давлат рӯи кор орад. мутафаккирони забардасти даврони худро ки дар тамоми ҷаҳон шинохта мешаванд ва аксарияти соҳаҳои илм имрӯз сарчашмаи дониши онҳо аст, дар давлатдорӣ ҷамъоварӣ кунад, барои баландбардоштани ҳуввияти миллии онҳо шароит фароҳам орад. ва давлати Сомониён ягона давлате буд ки баъд аз он даврони девондорӣ ё вазоратдорӣ таъсис дода шуда буд. ҳар як соҳа бо назардошти самту қисматҳои алоҳидаи фаъолият ба сохторе ки имрӯз мо вазорат мегӯем ё кумитаи давлатӣ мегӯем, дар он замон девон ном дошт, вобаста карда шуда буд. яъне таҷзияи ҳокимият ки имрӯз дар сатҳи конститутсионӣ ҷой дорад, аллакай заминаҳои ҳуқуқиаш дар давлати Сомониён ҷой дошт. ва имрӯз агар таҳлил намоем, давлатдории Сомониён бо назардошти фарҳанг, парварӣ, илмомӯзӣ, эҳтироми таърихият, пешниҳод кардани асарҳои барҷаста барои самтҳои алоҳидаи илм номи худро дар таърих гузошт ва ҳамчун давлати миллии тоҷикон шинохта шудааст. аммо дар фарқият аз давлати Сомониён имрӯз мо дигар бартариҳоро мебинем. аз ҷумла агар дар давлати Сомониён замони девондорӣ ва замони ҷамъоварӣ шахсиятҳои барҷаста бошад, дар замони истиқлолияти давлатӣ ин даҳчанд бештар карда шуд. яъне имрӯз сохтори давлатдории мо дар асоси таҷзияи ҳокимияти давлатӣ ба ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ тақсим карда шуд. заминаҳои таърихӣ истифода бурда шуданд, аммо бо назардошти манфиати ҷомеа ва халқ он мукаммал гардонда шуд. баъдан дар давлати Сомониён барои рушд намудани донишмандон ё ин ки аз худ кардани асарҳои бузургон китобхонаҳо таъсис дода шуда буданд ки онҳо фарогири минтақаҳои алоҳида буданд. ва имрӯз дар Тоҷикистон дар баробари таъсис додани китобхонаҳо дар ҳар як муассиса, корхона, ташкилот китобхонаи махсус таъсис дода шудааст ки дастрасии ҳар як корманд аз ҷумла хизматчиёни давлатӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони соҳаи илм маориф дар он ҷо осон ва саривақтӣ бошад. ҳозир кадом муассисае ки мо шумо ворид мешавем, дар он ҷо китобхонаи махсуси худ аст ки бо шароити худ фароҳам оварда шудааст. яъне агар мо муқоиса кунем, воқеан заминаҳои аввали давлатдории миллӣ дар замони Сомониён гузошта шуд ва онҳо бо роҳбарии пешвои миллат дар давлати Тоҷикистони соҳиби истиқлол устувор гардиданд, рушд карданд ва ба сатҳи байналмилалӣ бароварда шуданд. Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои миллат дар давоми истиқлолияти давлати худ ҳамон орзуу умеди олимони замони Сомониёнро ҷомаи амал пӯшонд, ҳамон нияту мақсаду маромҳои шинохти тоҷиконро дар сатҳи ҷаҳонӣ тавассути ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарами Эмомалии Раҳмон муаррифӣ сохт ва имрӯз обрӯи Тоҷикистон бо номи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳуввияти тоҷикон бо ҳамон дастовардҳои замони давлати Сомониён боз ҳам рушду равнақ ёфта истодааст. пас воқеан мо таърихи барҷаста дорем. ин таърихро то замони муосир овардаем. бо роҳбарии пешвои миллат онро рушд мебахшем ва ҳамин таърихдорӣ ду ҷанба дорад. ҷанбаи аввал шинохти аслияти тоҷикият ва ҷанбаи дуюм барои ояндагони худ мероси ғание боқӣ монем.